Салом, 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 мухлисони Барселона. Чӣ дори бародарон? Кадоми дромадестиян ҳаматонда салом. Бародарони ҷун. Меша раҳмат. Шумо соҳ саломатиён хуб? Ака чӣ хита ғамети охи ҳамин барс ҳечи намешавам. Ман ҳайрон мешавам ти дар канали барс чӣ кор дорӣ? Қаротиқин барс мешава намешава. Ман ҳайрон мешавам. Барои чӣ ки барс нести дар як канал чӣ кор мекунӣ? Хай, ҳеҷ гап надорад. Созен дига ҳама соз. Кира мехара Барсака ба ҷои Суарес. Суарес травма гирифт то охири сезона парид. Иро уже медонем ахшом акнун новостиҳои чиро мехонем шумо. Барои ҳамин зимистонда барои ивазшавиш ягон ҳамлагар гуфт. Ҳоли маълум нест кира мехара. Меган Барселонара тренериш хави мешава. Роста тренер ака бояд хави бишава, не ки хави ҳозиражда мега ки ман ай тобистон мегирам, ҳозир намегирам. барои ҳамин ҳозиражда отказ карда тобистонда 2.5 сола контракт шартнома пешниҳодш кардан. Гуфт ки не, ман ай тобистон Барселонаро мегирам, ай ҳозир намегирам. Барселона ака ҳозир кофтеса Роналд Куман ай Голландия гуфтанд ки урам рад кард, урам намегирад. ҳозир ага буданем пешина тренери Бетиса ки намедонам номаш, тренери пешинаи Бетис амра гуфтест ё на. Дидим ё ки Милито Зашининг ага бояд дошта бошен. Зашининг дошт Барселона пеша ки Милито ном дошт. ё ура мегиранд ё ки ай Барселона бе тренер дора амура. ҳозир маълум нест кира мегиранд ака. ҳолиам рафтса. Ака Почтино мешава мега. Почтино мешава, не ки Почтино намея. Барои чӣ? Барои ки Почтино вақт шуда гуфта буд ки вай Испаньола ку тренери кадаги. Испаньол рақиби чизе асосии Барселона, дерби мешава, дерби чӣ мешава, Каталония меган. Барои худш дар Испаньол бозӣ кардаги худш Испаньол гуфтаги ки ма яке Арсенала, яке Барселонара тренери намекунам. Хай дар футбол лубои шиданаш мумкин охи. Дар футболи ҳозира пул ҳама чиро ҳал мекунам. Салому алейкум бро. Айноми донишҷӯёни тоҷик дар Беларус зинда бошед ҳама вақт. Шумо зинда бошед. Сессияро хушрӯ биспорен. Месси бисёр гол зада ё Роналду? Ҷавоб те. Да об шишома бигирем. Ҳам хеле саволои гудакӣ натиҳем бародаро. Ин савола дар интернет бизан худш меброя. Ака исол Барс бо мепара ай Ла Лига. Ай Ла Лига Барс намепара. Ай Лига чемпионон мумкин. Гвардиола намешавад тренери Барса. Гвардиола ака то тобистон ака ждат кунем мумкин ага Лига чемпиона ба Манчестер Сити ага нагира мумкин ки ай Сити бирам Барселона бия. Ага то тобистона тоқат кан. Бовар мекунӣ ин сезона будане ки ага ягон тренери соз наёяд будане ки дар Лигаи чемпионҳо долга намерем. Бовар кунед да. Сиганда дар ҳолати безебем. ҳозир мухлисони Барселона ҳамаон дар ҳолати безебем. Эрнесто Валвердеро сир кунанд, ягон тренери соз наояд, чӣ будани ӯ, чӣ набудани ӯ. Аудам худаш беста хубай. Салому алейкум сози хуби ака. Ҳамин Неймар меомада боша Барселона. Трансфер Неймар ҳолиам номаълум ай. Барое ки Неймар худаш пешакӣ интервю дода буд, гуфта буд ки ма ба ин состав ПСЖ боварӣ дорум, барои ҳамин шартномаш ҳоли дароз мекунам ба хиёнам. Ака боварӣ дорӣ ки Барселона намепара. Барселона ай Ла Лига намепара. Ай Ла Лига ки ҷо мепара. Вале Барселона бо дар Ла Лига чемпион мешава. Хави чӣ? Хави отказ кард. Гуфтум ки бародарои нав омадагӣ Хави отказ кардаги. ҳозиражда отказ кардаги ки тобистонда мегира. ҳозир сомонҳо бисёранд, сомонҳо бисёри сомонҳо гуфтаистанд ки отказ кард. яч мегӯянд ки ҳафтаи дига мегира, яч мегӯянд ки имрӯз бояд Валвердеро хориҷ кунад. Сомонҳо ганда бисёра. Ман намедонам кадом гапи кадомиша бовар кунам. Ака дар Испания Барса ё Реал трофеи бисёр гирифта. Дар чемпионата бугӯ, чемпионата Реал гирифтага. Мере иншоалло рост. Ака Делик мехаре яки не. Ака Деликта мехаре ё ки не. Деликта намехаре. Ювентус Деликта намефурша. Меган Хави мешава. Роста тренер. Ма ба ин савол ҳозир ҷавоб додам бародар. Ака Видал ай Барселона мерава ё ки не. Видал ай Барселона ака мумкин нарава, барое ки тренери нав меояд. Мумкин ба тренери нав
бозиш да вақти бозиш бисёр бата барои ҳамин ака салом риш зебиде ани қай Валвердеро дафт мекунад. Раҳмат бародар. Ай Валвердеро ол Валверде худаш хафа шудаги ай Барселона бовар мекунем. Валверде ай Барселона хафа шудаги ки ай пишти ӯ как бута ай пишти ӯ робарати Барселона хавира шартномаи думимсола пешниҳод кардам. Ака наома хондум ки хафа шуда яке на самом деле кори безеб кардисиян. Росташ барои чи ҳозир тренеро Барселона ҳозир дани мамина хави барои чи отказ кардиста ки отказ кард Роналд Куман тренери Голландия отказ кард барои ки ҳозир Барселонаро бигири фоида надора барои ки ягон чиро иваз карда намешава. ҳозир Барселона бо Суарес травма гирифт то охири сезона и всё. ҳозир дига намедонам Гризмана истифода баранд. Дембеле травма дора ба Фати ба ӯ ягон кор карда намешава. бовар мекунед ҳозир кадом тренери агар тренери ба обрӯам бигира ку да Барселона ҳозир дани мамин шарманда мешава барои ки ҳозир стили Барселонаро як ду-се моҳа дасот карда намешава. барои ҳамин хави кори дуруст кард ки гуфт ки ай тобистон ма полностью тағйирот метавонам гуфт. полностью тағйирот барои ҳамин ай тобистон мегирам. ака ҳозир мебинед чӣ гап мешава. бовар ки ака ман мухлиси Барс нестам. бозии Барс бо Испаниёл буд ставка мондум била шарманда кард. ҳамин хеле барои чи Барс ай Лига Чемпионо мепарида. гуфтам ки барои чи ай Лига Чемпионо мепарад. ма ака да Лига Чемпионо бисёр шуда агар ба ҳамин хел бозӣ агар рафтан бозӣ мисли Атлетико зур буд не ки ба ин ҳимоятгарош долга намера агар ҳимоятгари соз нахара. салому алейкум. Лига Чемпионо кайсам? Лига Чемпионо февралда бародар. Барс да белички гаёров да ҳамин канали худат рекорди худам бишорад чи комментои маро намехонӣ. қаротиғин хондум комментода бо чи бихонам то бозии Наполи соз мешад. Суарес то охири сезон гуфтам ма дина видео карда будам 4-6 ҳафта буд ина бо ки новости буромадаги ки полностью то охири сезона аки то и дараҷа ма намедонам ростай дурӯғай официально буромадаги охир ҳозир бародарам ма телефонро рӯшан кунем ки бовар ки чишмон намегзара. ака соли 2020 Роналдо мегирад тупитлера. ҷавоби проблемаи Барселона ҳаш еста бародарон. ҷавоби ҳамин сезонда Роналдо бисёр гол задаг ё Месси. саволои хеле натием бародаро. Месси гол зада. шумо дига Барселона дига проблема надора ки Месси ё Роналдо. Барселона фақат Месси нестай. ҳозир проблемаи Барселонаро бояд ҳал кунем. айдаст мо чи намене ки мо мухлисем. даиҷа мо чақчақ кардем ки да проблемаш чи бояд шавад. чиро чақчақ дар бораи Реал намекунед? чақчақ дар бораи Реал дар канали Реал тиҷи бурад дар онҷо чақчақ мешавад. инҷо фақат барои Барса бародаро бехафагӣ дар аввали видео омоем ки кадом мухлиси Барса дар канал обуна шавад. Брат, состояние Барселоны отлично. Вроде я думаю, здесь виноват тренер. Тренер виноват не стоит, бародар. Якмыш тренер. Димушки. Тренер, когда он делает меня такие, да, бози Атлетико, а ижда там мырдым боварка, замена накада, а что чанду минут замена кад. Охид что-то грифтести нападающий раб Гризмана беги, опорник будрур. При опорник, при полузащитник дор, я чабги будрур. Хай идешь на массе, он защитника стибадай. ҳозираш агар Барс қати ки боз мекуна? Барс қати Осасуна хелм бузурок. Упамекано кай мехара? Упамеканоро хариданаш осон нест бародар. Ура якумш ки Лецпинг дар Лига Чемпионов бозӣ мекунад, ура намефурша. Димаш ки Упамекано қатиам Барс Арсеналам ҳавасмандай. И хеле бозингарои дараҷаи олиро хариданаш осон нест. Агар худат намераи тренери Барс шави, ай ҳамун тренери зур мефаҳмонӣ. раҳмат. Фақат гап дар ҳамун Месси ай ӯ набоша ба худо ҳечи пеш намеравад. ҷавобте Усмон Дембеле кай соз мешавад? Усмон Дембеле то бозии Наполиро бояд соз шавад Лига Чемпионов. Гранада қати рост мегам. Қати Гранада бозӣ дорад. Кай боз мекунам? Вот поэтому есть претензии тренери. ҳамин тренери виноватай, Барселона бояд тағйироте кунад. Ана Барселона слабый ҷо шумо мегум шумо бародаро мухлисони Барселона. Слабый ҷо защитникай.
якимаш центральный защитнику ҳимоятгарои Пикеу Умтити ҳамён, дуюмаш правый ҷои Самеду Серхио Роберту у край ай ҳамун край фақат гол мезанам буварка у край буварка проходной двер даге то ягон правый защитники нормальный наоя буварка защита чихел вақт Дани Алвес буд ку защита намешид края ози у хеле неста у край проходной двер озирашда бояд правый защитник бихарам центральный защитник минимум дута фаҳмидем Тодибо уже Шалке рафта ина Тодиборо барои чӣ харидам ман намедонам насанҷиданша на ҳечи бозингари ҷавони скоростной да центральный ай пикада 100% ам буварка уна Шалке да аренда додам бо хоҳиши харидам бо амро мефурӯшам меравам ха як ҷиҳат соз ки амро бепул гирифт барои ами ака ами Лаутаро Мартинез мехара харидани тобистон ждат кан дар кора 110 миллион да заштаи Барселона у қасоз нест усман дерем бозингар нест хати кирзман хай барда Лаутаро ами Зидан тренери Барша бар зур меша ма лично ма против ма Зидана тренер намешуморам бовар да ма ягон зидиш ягон чи нестам просто Зидан барои Барселона нест Барселона хели тренери дар кор нест философи Барселона тактикаи Барселонаро бояд бозингаре ки пеш боз карда хавиё инё метавонанд кардан дига ягон каса Барселона бозингарош дар контратака туғрӣ намегира Реал контратакада туғрӣ мегира Барселона тупа идора кардан потом гуфти гапо атака кардан озираш дам хеле кор нест идора карданда дар центральный да нимҳимоя ҳеч кардан наметавона идора кардан а скажите пожалуйста Кимих принесет Кимиха хариданаш осон нест якумаш дуюмаш ки Бавария уро сар намета қади Пике защита надорад Барс Пике суперзащитник хай тренер Пикера вақтш гузашта бародаро шумо агар бозиёро тамошо кунед дига успед намекунад Пике ҳама чиро ака гапи Гвардиола зада ака дар бораи Зидан ака гапи Гвардиоларо зади ака дар бораи Зидан ака Реал ноҳақиқат Атлетикоро бурид хай бозия барда аҷои Умтити Лангле созе Лангле ҳам бовар ки дар падкайф боз мекунад кай хушбуда хушрӯ боз мекунад кай хушрӯ ин хеле бозингаре нест ки ҳар бози олӣ нишон диҳад намеса Самеду Кимих лучший Кимих 100% Кимих ништяка ҳам заштакан ёки Кимих ёки уна хай Александр Арнолд ҳимоя кардан наметавонад краю фақат холияй атакада зурай Самеду заштада зурай не ки атакада систа атакада наметавонад Иваскини Озил чи Иваскини Озила тренер алишида Арсенала дига Артета ура сар намета бахтиёлон ҳақиқати Унай Эмери соз намуд барои ами гапо бидан Ози нестай Барсала только клуб метавонад клуб ҳам ништияка клуб метавонад барои чи клуб метавонад ана хеле тренерҳо ба мисли клуб дар коре барои Барселона ранги Валверде не ки да 82 минут рафта 82 минут рафтеста Диего Симеонеро бине ки чихел да футболбозош мотивация мета дод мезана и Валверде штага гуфти гапо муравей уро муравей меган штага ҳам хел фикр дора ки чига мешда боша ку хай Де-Йонг паса да Месси бита Месси худаш я бало мекуна то кая Месси мекуна тактика надора Валверде бувар мекуне тактика нест хави ҷои Гвардиоларо гирифтан метавона ёки не хавира ки ман намедонам ҳозир тренериш эда бозингари ништияк буд аки бисёри бозингарон тренери хуб мешаванд аки мумкин барое ки ӯ мефаҳмад тикитакада да чанд чӣ боз кардаги тренерои тикитак боз кардаги медонам ака мегӯянд Каталония Испания мебурад Фронса дохил мешавад и хеле гап буд ҳозир нест ҳолиам хай ҷанг рафтеста ҳолиам и хеле политикада ма кордор нест намедонам Валверде пад кайфиндос меша короче немихе бародаро хави метавонад тренери кардане ки хай навкора хай намедонам ака алами тренери Бетис гуфтесиян ҳамура анамон тренери ништякай Бетис да буд сезони гузашта Бетис ништяк боз мекард ӯ сезон Бетис бирида буд Барселонаро бояд доре тренериш ҳамун буд как Каутино мия Барселона ё не ана ки мара савол да ин ҷо мия бародаро ки агар тренери нав шава Каутино да шанс бешда боша ки да Барселона бозӣ кунад барое ки мо рӯзбо новости хондум ки
Каутиньора бармегардонанд барои трансфери ПСЖ қати Неймар дохилиш мекунанд. Ман мегӯм зачем? Пускай ягон тренери нав биёяд, мумкин ки хай Каутиньора истифода бурда бутонад. Валверде натунист, Каутиньо мумкин бутонад. Инамихе. Ака номи бачаи Месси чӣ буд? Дигаш Матео Месси. Яташ Матео, яташ Матео намедонам бачаша номише. Яташа Матео медонам. Бача ба худо. Тик-так чӣ маъно дорад? Тик-так чӣ маъно дорад? Тик-так агар сони як ҳадафи бозӣ карда бошад, ванту мегӯянд ку пасна-пас. Тупа идора мекунанд бародора, дар центри майдон тупа идора мекунанд. Вақти Гвардиола да тик-так айрӯи миллион буд. Ӯ вақт тик-така бозии ништяк мерафт. Тик-так ҳамун тупа идора кардан. Тупа пас миди, идора мекунӣ, роҳи защитникора миёбӣ, тапас атака мекунӣ, гол мезанӣ. Ана ина тик-так мегӯям бародаро. Барои тик-так футболистои 15 футболистои дар корае ки тупа идора карда бутонанд. Ранги Серхио Бускетс, ранги Де Йонг, ранги Артуро Видал ё дигари Артур. Ё тупа идора карда метавонанд, тупа сар наметавонанд бикшонанд, меги хати туп зана шу бошанд. Ана ё наметавонанд. Барои ҳамин Барселона ҳаминро харидиянд. ҳамин Мбапперо харанд. Баличкои Барс тик-така намедонанд. Намин бачаш Тиаго. Мбапперо мехара ё не? Озиражда барои Мбаппе ҷанги калон меравад. Бояд ки тобистон маълум мешавад кира мехара Барселона. Аввалан бояд кира буфурӯшад Барселона ки маблағ барои харидани Мбаппе дошта бошад. Мбаппе дар харидан Лучи ба пули ӯ дutta бозингари топ уровен мехарад. Дutta. Хайна Ливерпул ба Мбаппера ништяк бозӣ дорад. Гап дар Мбаппе нест бародарон. Гап дар чӣ нест? Гап дар тренери схеми бозӣ аст. Фаҳмидӣ? Ба ҳамин бозингаронам ку агар оз бозӣ кунанд, Гризманам бозӣ мекунад, агар нишон медиҳанд, кира Дембелеам бозӣ мекунад, дигару дигаршам. Гап дар тактикаи бозӣ бародаро. Ака Барселона Алкантара мехарад, ҷавоб те ака 10 бор шид менависам. Алкантарара тобистон ждат мекунам. Ман намедонам ака Алкантара чи шаҳрномаша дароз кардаи нестай. Агар то тобистона дар состави асосӣ хича намеёбад, мумкин Барселона баргардонашад. Ин вобаста ӯ ки бо ки тренери Барселона мешавад. Не ки чӣ дар кори ҳозираш Алкантара вақте ки Артур, Де Йонг дигару дигараш ҳастанд. Защита уже пура. Мумкин хай ба ҷои ки бихаранд зура, ба ҷои Бускетс. Не ки ба ҷои Бускетс уже Де Йонга хардагиям. Ползашта бисёри бадай. Защита дар кор, ползашта дигар дар кор нестай. Ҳамин айби нетошид агар Тержен ёд Барса. Хай любой варата хато мекунад бародаро. Ба пестиш бозӣ дар тик-так туғри намегирад. Мбаппе стили бозиш дар тик-така туғри мегирад. Дар тик-така Мбаппе вообще туғри намегирад. Мбаппе контратака туғри мегирад. Барои ҳамин дар Реал туғри мегирад, дар Ливерпул туғри мегирад. Ин хеле бозингаро скоростной дар мо туғри мегирад. Тик-така ё туғри намегирад. Мбаппе скоростша гум кунад кантарсол. И всё, ӯ бозингар дига ҳисоб намехӯрад. Любой бозингаре ки хеле ба скорост, инами Адам Траоре гуфтестем ку, ҳозир зура скоростной, любой каса мегзарад. Скоростша гум кунад, тамом, ӯ дига гузашта наметавонад. Простой игрок мешавад. Ака барои чӣ бозингарони Барса барои гирифтани туп ай рақиби қа мушкилӣ доранд? Барои чӣ? Барои ки прессинг намекунанд. Наметавонанд прессинг карда. Якумш Месси, дуюмш Суарес. Прессинг намекунанд. Дар бозии Атлетико Мадрид аҳамият дода бошед. Месси вообще прессинг накард. Туп ай пеш мегзара меояд. Як тренери дар кора ки фаҳмона нападаишиёра. Фирмино раби чихе қафо мегарда, атрабатвад мекунад. Бензема раби чихе қафо мегарда, атрабатвад мекунад. Чӣ ба нападаишиё вақти мушкилишон да тупа гирифта наметавонанд, мехезанд, атрабатвад мекунанд. Суарес хати Месси намегарданд. Намешавад. Нӯҳ кас туғри намегирад прессингда. Бояд барои прессинг ҳама туғри шавад. Вақти шуда хавира барои ҳамин пурсиданд ки барои чӣ Месси хати Суарес прессинговать намекунад, дар прессинг дохил намешавад. Хави гуфта буд ки любой каса, любой бозингара забонша ёфтан дар кора. Агар Мессиро қати киша забона ёви, ай ҳаму бача ай як лав хонда биё. Ман хонда наметавонам ҳамаи ӯро. Ана ай ҳамуо гуфти гапо, агар лавшона биёви, ҳамуам прессинг карда метавонанд. Ҳозираша лавшона ёфта наметавонам. Барои ҳамин ман бисёр бозиёро тамошо мекунам. Месси ман зидди ягон таши Суарес пешком мегардам, пешком. Ба контратака сарши медавам. Ин ҳамин бародаро.
як Барселона мебара. Валверде алиш бесай боло бхонам. Реал неки шикаст Атлетикора. Атлетико ништяк бозӣ кард. Валверде ай хафои Марата зад. Ҳамиша ман нафаҳмидам билин. Чӣ ба зад? Алло, ҳами командои Италия Барсара дуе мебаранд. Реал молодесай. Короче, немихе бародаро, проблема рӯз то рӯз зиёд шудааст, то тренери нав пайдо нашава, намешава. Ирӯз чӣ фикр дорем? Видеои нав бикунем, хабарҳоро партом ё ки не? Кадоме ага фура ки видеои нава интизор шава хабарҳои Барселона, як монем ки ма бинем ки хабарҳои Барселонаро ждат мекунем ё намекунем? Чӣ хел нафаҳмидам, агар Марата намезад як ба як рафиста буд. Охи кира Валверде задаш ку? Валверде ки ползашники Реал як ба як рафиста буд задаш. хай бародаро, фаҳмидем ки ҳаматон мехоҳем ки дар бораи Реал чӣ шава. Ҳоле ма туғриш мекунем, иншоалло то шава успеҳ кунем, мепартом, ҳама туғрӣ мешавад. Боқӣ дар амони худо Барселонаро дӯст дорем, фаҳмидем? Тренери ки нав алиши бо хабарҳоро тез-тез мепартом, зиқ нашед. Агар ҳамихелӣ промои эфиртон фора ҳар рӯз бикунем, чақ-чақ гапу-чақ бикунем, ду мона ки кира промои эфир мемонад, ду мона, ду. фаҳмо промои эфирам мешава иншоалло. Гап нест бародаро, барои дастгиритон. Бародаро гуфтанем ки бародари ман Мирзоёр Гайров Реал Тиҷик шудагиай. Реал Тиҷи ина дар чанд ҷо реклама кард, уже ба наздикӣ худмона дарёфт мекунам. Барои ҳамин дӯстотон ҳам каса боша подписатсия кунад ки Реал нагзара бояд ба подписатсия. ӯ рекламаҳоша бисёри бад кард, бигустатри ис рекламаш кард дар сюжети чишон. Ба як видео уже 2000 чанд подписчик кардагиад. Барои ҳамин намонем Реал Тиҷи моро бигзара. Барои ҳамин дастгирии шумо, пешравии мо Барселона бояд ҳамовақт пеш боша бародаро. ждат кунед, иншоалло мебурояд видеои нав. Боқӣ дар амони худо, худтона нигоҳ кунед. Хай.